ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама дӯстон, шахсоне ки канали Мошини Савдоро тамошо мекунанд. Як бори дигар хуш омадед. Имрӯза навбарда бародаро 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои хубанд, нархҳои дастрасанд. Нархҳои имрӯзаи мо бародаро сар мешавад аз 7000 сомон. Фақат бародар навбара та охира тамошо кун, лайк зора фаромӯш накун. Бародарое ки меҳмонанд ҳатман обуна шавед ва шахсоне ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд. марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. Имо WhatsApp ҳастад. дар ин рақамҳо мо даравон кунед ва мо бошад дар навбари оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон зинда бошед. бародаро, фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависед ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурояд. ҳама каса навбари имрӯзаро сар мекунем. рафтем. навбари имрӯзаро бародаро сар мекунем. мо аз Opel Astra F ки соли барориш 1997 кузов хетчбекай. объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш мега 4 баллони нав дорад, дискои престиж, дарогу-кават кардагӣ, 1 сола ҳуҷҷат дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. мошина ин ҳол дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. 30,000 сомон нархаш кадай соҳибашон бародаро мошина ки бо рубли имзагар ҳисобиш кунем 180,000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем, биёин ай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯшии навбати аст бародаро Opel Vectra B ки соли барориш 1999 сола, объем мотор боша 1.8 1.8 клапана, сӯзишворӣ боша бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби кори бародаро қарор дорад. 4 электропакет дорад, 9 баллони дигарам гуфтаед дорад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Москва бародаро 175,000 рубли русӣ нархаш кадай. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем, биёин ай пеш бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. эълони навбатӣ аст бародаро конвои фурӯшӣ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соли баромадаш 2021 сола бародаро 1 сол шидай гуфтай нав кор кардестай, 1 сезона буд кард. 45,000 сомон нарх гузориш кадай бародаро ки бо рубли имзагар ҳисобиш кунем 271,000 рубли русӣ мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. барои маълумоти бештар ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби конвой дарёфт кунед. дар ҳамин рақамҳо WhatsApp, имо ҳастанд. метавонед ба тариқи имо WhatsApp ҳам муроҷиат кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародаро GBC ки соли барориш 2005 сола. мошини боркаш, ҳолаташ хуб, камбудӣ нест, документ 1 сола ҳастай, фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ бародаро қарор дорад. 40,000 сомон нарх гузориш кадай соҳибаш ки бо рубли имзагар ҳисобиш кунем 240,000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем, биёин ай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқтар ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. WhatsApp иморам ҳастад. метавонед ба тариқи WhatsApp имора муроҷиат шунед. Daewoo Nexi соли барориш 1997 сола, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш гуфтай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документош 100% фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. мошина ин ҳол дар ноҳияи Истаравшан қарор дорад. 14,000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кадай ки бо рубли имзагар ҳисобиш кунем 84,000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфтай муомила мекунем, бо арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти бештар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra B соли барориш 1995 сол, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш гуфтай краскаи навш кардагӣ, диска баллону нав, хадавӯш 100%, моторшам садай, коробкашам 100%. документош 1 сола ҳастай, срочна сумдаркурай, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе. 26,000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кадай
ки бо рубли имрӯз агар ҳисобиш кунем 156 000 рубли русӣ мешавад. Харидор аниқ боша гуфта биёед ай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. Барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барорӣ 1997 сол, кузофи хэтчбек, объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. برادران صاحبش گفته در اینجا فروخته میشه. معلومات بیشتر نرسوندگی نیست. ماشین این حال در شهر دوشنبه 35000 سوم نرخ گذاری کرده ماشین صاحبش که با روبل امروز اگر حسابش کنیم 210000 روبل روسی میشه. خریدار این گفته معامله داره ارزان میشه. برای معلومات اطلاعی را به دست آوردن برادرای ماشین خرید به رقم در روی اکران مراجعه کنید و معلومات پرآوانی‌تر خود صاحب ماشین دریافت کنید. ماشین فروشی نوبتی است برادر اوپل استرا اف که سال براریش 1996 ساله. کزوفی اونیورسال. ابیو موتور باشه 6 لیتر، سوزشواری باشه گاز و بنزین، коробкаш механика. ماشین برادر صاحبش گفته پوسیدگی ورید نداره، کراسکای ردنوی خچای، 4 بالونی نو داره. تا ماه می حجت داره. یگام رسخود نداره ماشین کم بودیش همین قایقی گفته کراسکای کاپوتش قطعی کریشش کمتر سوختگی تمام. فروخته میشه. معلومات ایلاوگی نیست. ماشین این حال در شهر دوشنبه برادرو 33000 سوم نرخش کرده صاحبش ماشینه که با روبل امروز اگر حسابش کنیم 198000 روبل روسی میشه. خریدار این گفته معامله داره ارزان میشه. وریانت علیشیر هم هست گفته وریانت داشته باشین پیشنهاد کنین گپ زنان میکنیم. مرحمت برادرای ماشین خر برای معلوماتی بیشتر رقم‌های صاحب ماشین در روی اکران شما. Opel Vectra A соли барориш 1993 сол, объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. Мошина бародаро соҳибаш гуфта ҳуҷҷат дора, баллонош созай, краскашам созай, моторшам хубай ҳолаташ. фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри Бухтарай. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. 15000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардай ки бо рубли имрӯз агар ҳисобаш кунем 90000 рубли русӣ мешавад. خریدار انیق باشه گفته مرحمت زنگ زنید. برای معلوماتی پرآوانی‌تر دوستان مرحمت رقم صاحب ماشین در روی اکران شما. دایوو لاستی سالی براریش 2005 سال، ابیو موتور باشه 6 لیتر، سوزشواری باشه گاز و بنزین، коробкаш автомат. ماشین برادرها صاحبش گفته نرخش краска میگه، коробкаш کار داره 70% کار میکنه. حجتاش یک ساله هست. 4 بالون نو داره، موتورش 100%، اکلیماتری نو هم داره. خداوش صدای سنتر زموک، 4 الکتروپاکت داره. مانیتور задник камера қоидави ҳастад. фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри душанбе бародаро 25000 сомон нарх гузориш кардаи соҳибаш ки бо рубли имрӯз агар ҳисобиш кунем 150000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфта бо муомила дора арзон мешавад. дар ҳамин рақамҳо бародаро ватсап ҳам ҳастанд. метавонед барои маълумоти бештар ба тариқи ватсап ҳам муроҷиат кунед. ماشین فروشی نوبتی است برادرو دایوون X2 соли барориш 1997 сола, объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш гуфта дар ҳолати хуб қарор дорад, краскаш камтар кор дорад тамом. шахеле ки дар раст мебинед ҳолатша. фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри вататай бародаро 7000 сомон нархш кардаи соҳибаш мошина ки бо рубли имрӯз агар ҳисобиш кунем 42000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед нархи охирча дигар арзон намешавад. барои маълумоти бештар марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ваз 21-15 соли барориш 2005 сола, объем мотор боша 7 литр, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш гуфта дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. мотор 1 ҳафти полисейския, 4 баллони нав дора, хадавои соз, краскаш аҷоиботай. харидор аниқ занг занг гуфта марҳамат фурӯхта мешавад срочно. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе бародаро 17500 сомон нарх гузориш кардаи соҳибаш мошина ки бо рубли имрӯз агар ҳисобиш кунем 105000 рубли русӣ мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дӯстони азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳар вақта ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо кӯшиш мекунем ки наворҳои нав ба нав ҳарчи зудтар пешкаш шумо гардонем. то навораи оянда дар ҳар ки ҷой бошем худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.